ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 22 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубл 154 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 19 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ин ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе. духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад ва ин дома то 5 ошёнаша бо ғишти пухта сохтагианд, боқиш то 16 ошёнара бо пеноблок. хонаи ё дар сеюм ошёна бо ғишти пухта барои ҳамин гарм мебошад. дар Домпечат қарор аст. Домпечат касе надонад, ин ҳамин территория Душанбе плаза, яъне баъди ҳайкали Исмоили Сомонӣ Душанбе плаза ҳамин территория, яъне маркази шаҳрай, беҳад ҷои хубай. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100% мебошад. дом будшудагиай, метавонед омада ремонта сар кунед. нархаш бошад 240 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ, назди мактаби рақами 58. об, свет дорад. ду дар хона мебошад. як калидор, боз фундамент барои оғил дорад. нархаш бошад 95 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. хона дар 5 сотиқ замин ҷойгир аст. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва қарор аст дар маҳаллаи Шоҳин. нархаш бошад 150 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. ва дӯстони азиз, боз яктаи дига ҳавлӣ ҳастае аз шаҳри Кӯлоб. камтар пас ҳаваям нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. якхонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ тақрибан дар якум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст ва қарор аст дар якум советскӣ, пеши масҷиди Холмашрабов. хона ремонт дорад. хонаи нағзай, лекин соҳибушда 2 ё 3 хонага дар корай. барои ҳамин алиш мешавад. болои пул монда аз тарафи соҳиби ҳамин хона. фурӯхта мешавад бо нархи $22,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ дар 33 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор аст. 35 домда. соҳибуш ира якхонагара ба духонага табдил додагиай, бо ремонти нав ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва агародам дорад. нархаш 200 000 сомонӣ. духонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ бо ремонт. верандаи калон дорад. балкон ва ванна туалеташ алоҳида мебошад. хулас квартираи полноценния ба гуфти соҳибаш. нархаш бошад 220 000 сомонӣ ва қарор аст дар 28 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага квартира бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат аст ва соҳибаш якхонагара ба духонага табдил кардагиай.
қарор аст дар военный городок, кӯчаи Навбаҳор 2 дар таги ду мағозаҳо, омӯзиши забонҳо, курси ҳамширагӣ, мактаби 91 дар наздики Шай ва канечкаи маршруткаҳои 2 54 19 14 ва ғайра ремонти миёна дорад. Нархаш бошад 280 000 сомонӣ. Туалет ва ваннаш алоҳида мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Духонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Касе надонад цоколни этаж и полуподвал ҳисоб мешавад, яъне таги якум этаж дар бинои новостройка. Хона бе ремонтай, коробкаяй ва ба баландии деволош 3,10 метр мебошад. Беҳад хубай. Дар наздаш гимназияи хусусӣ, садик, бозори нихӣ ва донишгоҳи Носири Хусрав мебошад. Якхонагара ба духонага табдил додагианд. Нархаш бошад 120 000 сомонӣ. Бо алишам мешавад. Дар кӯчаи Дӯстии халқҳои шаҳри Бохтар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Чорхонага квартира бо масоҳати 89 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Худи бино аз 5 ошона иборат аст. Панелни дом мебошад. 2 балкон дорад ва хона бе ремонтай. Соҳибаш мегӯяд, лекин дар ҷа суратҳои ремонта рӯй кардагианд. Ба фикр мепроста як макетай. қарор аст дар Кайхонавардон 60 дар наздикии гостиницаи Истиқлол. Нархаш бошад 250 000 сомонӣ. Савдоам мешавад ва алишам мешавад дар шаҳри Бохтар. боз як квартираи фурӯшӣ дар тарафҳои Гипрозем ва яъни Городок, шаҳри Душанбе. Духонага квартира мебошад бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошона иборат аст. Хона ремонт дорад ва подвал дорад. Подвалаш 48 метри квадратиай. Подвалшам ремонт кардагиай. Нархи хона $31 000 мебошад. Бо савдаам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ва хоҳиш мекунад ки беҳуда занг назанед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ. Якхонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. Хона коробкаяй бе ремонт ва нархаш бошад 128 000 сомонӣ. нархи хона бо савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Калхозобод. ин номи пештарашай, айни ҳол номаш ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ шудагиай. 3 дар хона дар сеюм ошонаи бинои советӣ, кухнӣ, ванна, туалет, балкон дорад. ба мебелош фурӯхта мешавад. Нархаш 160 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. дар наздикиш бозор, мактаб, садик. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар роҳи нав. касе надонад роҳи нав куҷояй? ҳамин корвон тамом мешавад. баъди корвон территорияи Гулбута сар мешавад, территорияи роҳи нав. нархи ҳавли 350 000 сомонӣ мебошад. савдаам мешавад ё ки алиш ба сехонага, желательно мардон бошад. худи хона 2 сотиқ заминай, 5 дар хонаяй, 2 этажа ҳавлӣ бо полни тагаш подвалай. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 8 сотиқ замин, 6 дар хона. таъмираш миёна мебошад. нархаш бошад 200 000 сомонӣ. бо гап мезанем, мега соҳибаш. қарор аст дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Ваҳдатобод, қитъаи 1.
хонаи 73. дар ҳавлӣ ангур дарахтҳои мевадиҳанда ҳам ҳаст, чойлубам ҳаст, бо подвалаш 8 метр долон кат дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш 6 сотиқ замин, 4 дархона, шароитош хубай, ҳаммом, оғил, кухнӣ дора, ҳуҷҷат ҳаст. нархаш $25,000 бо савдо мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. барои маълумоти бештар ба рақамҳои зерин муроҷиат кунед. имо ватсап доранд. қарор аст дар ҷамоати рӯдакӣ, деҳаи Ҳофизи Шерозӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 дархона, ванна, кухнӣ дар даруншай, веранд дорад. кухниш калонай, ҳавлӣ бошад, худаш 2 сотиқ замин дорад, туалеташ, анҷомхонааш, ошхонааш ҳамаш ҳастай. аз бозори Меҳргон 10-15 минут пиёда мерай, танкӯча қатӣ. нархаш бошад $43,000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. дар кӯчаи Заҳматабадская, тарафи бозори Меҳргон чихе ки гуфтем, ва агар мошин қатӣ равен 4-5 минут давом метиҳад раҳ то бозори Меҳргона. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, калхози Роҳатӣ, участкаи Моинкач. хона 2 ошонага мебошад, 3 дархона дорад ва калидор, ҳамааш 6.5 метр дарозиш ва 3.5 метр паҳноиш мебошад ва 2 подвал дорад, якта кухнӣ, якташ подвал мебошад. баня, ҳоҷатхона дорад. замин худаш 6.5 сотиқ мебошад, ҳуҷҷатош 100%. хона дар деҳаи Моинкач, пеши масҷиди ҷумъахонӣ. нархаш бошад $60,000, боз арзон мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Ивановская област. 2 дархона мебошад, кухнӣ отдельна, 10 сотиқ замин, сарой барои моли майда, яъне мурғ, буз нигоҳ кардан дорад. дар ҳавлӣ дарахтони мевадиҳанда ҳаст, об, колодец дар ҳавлӣ мебошад. хона бо отопленӣ гарм мешавад ва ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алиш бо хона дар Тоҷикистон. нархи хона бошад $700,000 русӣ, бо маслиҳатам мекунанд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи политехникумда, байни Гвардияи Миллӣ дар Чортут, кӯчаи Сангулоқ, ноҳияи Синода дохил мешавад. хона хонаи советӣ чапа карда аз нав сохтан мумкин аст. 2 дархона дорад, 6 сотиқ замин мебошад. нархаш бошад $50,000 мебошад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. агар ягон савол бошад, марҳамат дар комментария нависед. то боздид, барори кор шумода.